یک سال می شود که از طرف Ассаосиатсияи энергияи барқароршавандаи Тоҷикистон дар 10 манотиқи ҷумҳурӣ панелҳои офтобӣ ва обгармкунак насб карда шуданд. این таҷҳизотҳо дар ҷойҳое насб карда шуданд ки сайёҳон ба он минтақаҳо зиёд сафар мекунанд ва сокинон аз набудани қувваи барқ ва оби гарм танқиси мекашанд. ҳангоми насб кардани این таҷҳизотҳо дигар ба мо лозим намеояд ки барои ҳезум, кумур, бензини дигар маводи сӯхт хароҷоти зиёдатӣ кунем. яке аз он минтақаҳои ноҳияи дарвоз мебошад ки дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҷойгир аст. дар чанд нуқтаи ин ноҳия низ чунин таҷҳизотҳо насб карда шуданд ки кори сокинонро осон кардаанд. ҳамин гуна таҷҳизотҳо дар меҳмонхонаи деҳаи яхчимиёнаи ноҳияи дарвоз насб карда шуданд ки сайёҳони шикорчӣ бе ягон монеа ба ин минтақа сафар мекунанд, чунки баъд аз насб кардани панелҳои офтобӣ ва системаи обгармкунӣ ҳама шароит барои онҳо муҳайё аст. раиси меҳмонхона Муллоёров Давлатхон дар бораи ин панелҳо гуфтанд ки ин барои мо хеле хуб шуд, чунки меҳмонхона дар мобайни кӯҳҳо ҷойгир аст. вақте ки туристҳо муроҷиат мекунанд, мепурсанд барои шаб истодан чӣ кардан, аввал оби гарм мепурсанд. дар ин меҳмонхона шумо мегӯяд оби гарм ҳаст? мо аввал надоштем. ҳозир ба сари баланд мегӯем ки оби гарм ҳаст. бисёр ёрдами калон мекунад. ҳамин вақте меҳмонон аслан ҳамин оби гарм як чизи асосӣ будааст. оби гарм ҳамин хубш ҳамине ки доим барқ ҳам ки ягон каптар агар суст боша оби гарм доим ҳаст. барқ ҳам мо ҳам як сол шудааст, ягон проблема надидем. ҳамчунин дар тарафхонаи шарқи ноҳия ҳам чунин таҷҳизотҳо насб карда шуданд. дар як рӯз қариб 20 мошини боркаш ба меҳмонхонаи мо меоянду аз ҳамомҳои мо истифода мекунанд. барои ҳар бор истифода бурдан 10 сомонӣ пардохт мекунанд. бачаҳои деҳот бошад барои як бор истифодаи ҳамоми мо 5 сомонӣ медиҳанд. ҳоло умуман аз оби гарму барқ танқисӣ намекашем, мегӯяд шоира қаландарова, корманди меҳмонхонаи шарқи ноҳияи дарвоз. диловар маъмуров, директори Ассаосиатсияи энергияи барқароршавандаи Тоҷикистон гуфт дар тамоми ҷумҳурӣ чунин таҷҳизотҳоро дар 44 ҷой насб кардаем. яке аз таҷҳизотҳои офтобӣ ки мо насб кардагем дар цехи дузандагӣ аст ки цехи дузандагӣ не як зане ки дар ҳамун деҳа ба дузандагӣ машғул аст ва аз свет танқисӣ мекашид. яъне вақте ки шогирд духтарои ҳамун деҳаро ҷамъ карда омӯхтан мешуд, свет мемурд, мошинаҳои дардӯзие ки доранд электрикӣ ҳастаст, ҳамуна бо панелҳои офтобӣ истифода мебаранд. Фарух Қосимов, машваратчии корхонаи мазкур, гуфт ки мардуми мо аз ин таҷҳизотҳо хабар надоранд. умуман зарар надорад, барои ки ин ягон мавҷое ки зарарнок ихтироъ намекунад. ҳамин нури офтоба гирифта масалан ба системаи барқӣ бармегардонад, ёки нури офтоба гирифта дуюм мондагии ҳамин таҷҳизот оба гарм мекунад ва метиҳад. ин ҳамин монанди чихел обгармкунаки барқӣ аст, аристон, термис, ҳамин ҳамуд функсия мекунад. деки ба ҷои барқ нури офтобӣ ки ҳар рӯз мебурад истифода барад. мо метавонем дар муассисаҳои то мактабӣ, беморхонаҳо, тарабхонаҳо, сехи дузандагӣ чунин таҷҳизотҳоро дучор шавем. бояд қайд кард ки ҳамаи ин дар доираи лоиҳаи пешгирии ифлосшавии ҳаво ва об тавассути энергияи барқароршаванда мебошанд.